Ассалому алайкум бародаро, салом ба тамоми ҳамватанони азиз ва подписчикои канали Автолайф. Имрӯз қарор дорем дар мошинбозори Душанбе. Дар ин навор якчанд мошинҳои беҳтарин аст. Тамошо кунем, бовар дорум ҳамаи шумода маъқул мешавад. Дастгириро фаромӯш намекунем, ба мисли ҳамешагӣ навор дар яктаи лайка бимонен, як ҷои бароҳата бишинен, навори мора то охира тамошо кунен. Инҷо магазини Автолайф аст. Барои тамоми намуди мошинҳо чхолҳои сифати хуб овардагием. Сифати хуб мехоҳӣ, ҳатман ба Автолайф биё. Нархҳо дастрас, доставка ба тамоми шаҳру ноҳияи Тоҷикистона дорем. Номерҳо дар рӯи экран, ҳатман дар ватсапи мо муроҷиат кунед ва мо барои шумо каталога равон мекунем. Марамат ина Мерседес сечка бародарон, 98 сол, объем 1.8 қатъияи бензини холӣ, ҳуҷҷат тонировкаш то охири сола. Тамошо кунем, озиам ё шахшу ба навор мегирам, бештар маълумот мегирем. Состояни хушрӯай, масад тоза кай, якду ҷо камтар мисол кор дора. Хай бози мисол ҷошан мегум. Балонош 80%. Оҳо. Хоб ина салонош. Коробкаш механикай, дута дар пеш электропакет. Сечкара намедонам чанд сум гуфтеса, пробегаш 514 000 бошаҳо. Он аз соҳибаш онайнав ака. Классик, так лабави пеш камтар кафидагӣ дора. Бензини холия. 1.8 бензин, балонаш 80%, камтар намиҷаш чӣ дора, кор дора мақсад. Я дар қати нами паро. Ям қадар кор дора, дигар 100% ҳама ҷош. Чанд гуфтеса нақша? 65 000 гуфтеса, бо муомила дора, ҳамин харидори конкрет набоша, муомила мешава. Номеро телефон табугу ака? 201 39 4 0. Занг мезанем, барои шумо бо бештар маълумот метаҳад. 2015 сол Range Rover Sport бародаро. Ҳозир ҳаманҷо шахшу ба навор мегирем, тамошо мекунем, нав бозор дар омад. Объем 3 дизел, хоб вагонай. Салон шози ҳамаҷо шахшу ба хай бо худтон бештар маълумот мегирем. Хоб ина салон сия серия, ина сери сиё. Хоб пробег 168 000. Хоб коробкаш робот, на монитори калон, старт-стоп, охлаждение, массаж, так бесключевой доступ, потолокш панорама. Хоб просто бихагияю хиваеш салонаш. Ҳай боша хе мошино ҳайш кини кам-кам зури бад меша. Ина салон комфорт, ҳам се одами буз бара шу ҷо мегира. Агар хафо бигиред, агар хафо ҳам тамошош кунед. 470 та номеро телефон табгу акамоне. Хоб 4 та 1 80 167 номеро яка занг мезанем, барои шумо раво бештар маълумот метаҳанд. Касои да маъқул мешавад, харидори конкрет най, ай номи Автолайф гап занем, барои шуморо бо арзон мекунанд. Opel Caravan бародаро, 97 сола, объем моторш 1.6, газ бензин ака. Ҳа? Газ бензин. Я чанд гуфтесай? 45 000 сомонӣ. 186 ҳазор пробег дора, люк. Хуб, салон тоза, чиқолои нав. Чашки пашки задагӣ, пусидагӣ. Ягон чӣ надора, не? Бутылка? Чандш гуфт? Чанд гуфтиш? Номери телефон та бугу. 904 29 10 30. Боз як дақиқа фошак шу бигирем ки бибинам бародаро, мақсад тоза каи ака фақат ҳамин мошинои тозаак меура. Мошин бизнесае, мақсад состояние хуб ша мегира. Ягон сумак мемонад, мисол хай кора меай. Леки мошинои тоза меура, хеле бе проблема. Бинем ки чор балон нав, калпаку ҳама задагӣ, ина бризгавикуш погиза мошин тайёра. Як номер мегири, мисол ҳуҷҷат дошта боша, ҳуҷҷатоша ҳамаша қоидаи ба номат мекунӣ, ҳайш мекунӣ. Номрош ҳаст, метавонед занг бизанед. 2008 сол Хундай Аванте. Объём 1.6 гаштагия юха? Ҳуҷҷат тонировка дора? То охири сола ҳуҷҷат тонировка, 4 баллони нав. Хуб, боз ҳама ҷо шахсу ба навор мегирем, тамошо кунем. Тоза кай мошин. Молочный будаст салон, автомат. 289 ҳазор пробег, 4 дарш электропакет. Так, хуб, монитор ҳама наворот қоидави кор мекунад, кондитсионер. Хуб, чанд сум гуфтеса акайра? Хуб, 78 ҳазорш мега, бо савдо меша, харидори конкрет набоша, муомила мешаву. 909 44 34 32. Ай номи Автолайф гап занен, барои шуморо бо арзон мекуна. Мием бо мошинаи пеш мебинен. Марамат ина Kia K7 2011. Хуб, объёми мотор 3.5. Хуб, комплектатсияш фулай. Хуб, боз ҳама ҷо шахшу ба навор мегирем, тамошо кунем. Марамат ина салон, салон кожа. Хуб, обогрев, лифт, автомат, старт-стоп. Хуб, потолок панорама, охлаждение, охлаждение пеш хафо пойдави кор мекунад. Хуб, не хафо як бинем. Ира чанд гуфтеси ака? Хуб, 115 ҳазор бо ягон ҷо мақсад задагӣ надорад, сарошна фурӯшияишам амо акай номроша мемонам. Занг бизанед, бо барои шуморо бештар маълумот метавад. Тоза акай мошина астан шува. Номеру ака 909 44 34 32. Марамат ина электромобил Нета 2023 ай солош, моторш 2, я заряд монданда 410 километр мегарда. Боз ҳама ҷо шахшу ба навор мегирем, тамошо кунем. Моделои навво. Касои да маъқул мешавад, номру ака ҳаста, я ду донай. Боз я 60 мекунам. Хуб, ина салонаш. Хуб, бинед чӣ хеле комфортай, мониторҳои калон. Ина мониторҳои калон. Ижам бо монитор дора. Ай коробкаша. Инҷа мақсад регировка мекунӣ. Хуб, салон покиза кожа. Агар хафо тамошош кунем. Хоб, нархира бародаро 230 000 сомон мега. Харидори ҳами конкрет набоша, муомила дора. Хоб, мақсад любой модела якашон бо номрора мемона. Номроша мемонам, метавонед ки бо заказ кунен, любой моделша меёрам. Хоб, иша номша чӣ гуфтӣ? Хусуан. Ишам 2023. Хоб, иш 510 километр мегарда я заряд монданда. Хоб, марамат ина салонаш. 360 градуса. Хоб, 360 градуса камера. Вообще бо салони базет зай. Ина мониторош. Пробег 27 километр омаги гаштагиай. Иш нархаш 240 000. Хоб, номеро якара мемонам, занг мезанен, бо барои шуморо бештар маълумот мета. 907 13 56 50 907 13 56 65.